бахшида ба гиромидошти хотири яке аз собиқадорони футбол 3 карат ҷоизадори ҷоми тоҷикистон мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Дадоҷон Ботуров ва рӯзи шаҳри Хуҷанд бо ташаббуси Академияи футболи Истиқлол дар якҷоягӣ бо бахши кор бо ҷавонон ва варзиш ва Федератсияи футболи шаҳри Хуҷанд мусобиқаи футбол байни наврасон баргузор шуд. Дар ин чорабинии варзишӣ дастаҳои курутони Мактаби варзишии рақами 1 шаҳри Хуҷанд, Истиқлол гурӯҳ, Академияи Истиқлол, Садаф, Спартак, Замзам, Барс ва муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 27 иштироку маҳоратсанҷӣ карданд. Футболбозони дастаҳои Истиқлол гурӯҳ ва муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 27 дар ин мусобиқа маҳорати баланд нишон доданд ва ба гирифтани мақомҳои сеюм мушарраф шуданд. Дар дидори ниҳоӣ дастаҳои Академияи Истиқлол ва крутони Мактаби варзишии рақами 1 байни ҳам вохӯрӣ доир намуданд. Ин вохӯрӣ бо пирӯзии дастаи Академияи футболи Истиқлол ба анҷом расида, онҳо ҷоми мусобиқаро соҳибӣ карданд. Дар маросими пӯшидашавии мусобиқа намояндагони Федератсияи футболи вилояти Суғд, бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Хуҷанд, роҳбарият ва намояндагони Академияи футболи Истиқлол ва дигар масъулин иштироку суханронӣ карданд. Қайд карда шуд, ки Дадоҷон Ботуров солҳои зиёд ҳамчун футболбози касбӣ дар дастаҳои вилояти Суғд малакаи маҳорати зиёд нишон додааст. Саҳми Дадоҷон Ботуров ҳамчунин дар тарбияи шогирдон дар ин ҷода назаррас мебошад. Чанд сол мешавад, ки ба хотири гиромидошти ин футболбоз ва мураббии шинохта дар маркази вилояти Суғд мусобиқаи анъанавии футбол роҳандозӣ карда мешавад.